ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. доставка ба ҳама шаҳрҳои федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. аз номи юристиҷа муроҷиат кун, скидкат мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷа. видеои имрӯзаи мо дар бораи каме маълумот расонидан харидорӣ кардани чиптаҳо, яъне ки чӣ хеле ки мо ба шумо пешниҳод карда будем ва фаҳмонда будем ки аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай омадан бесабти ном шидагияй ва чиптаҳоро озод дар фурӯш баровардагиянд ва мо номи шаҳрҳоро қайд кардем, гуфтем ки аз кадом шаҳрҳо ва аз кадом аэропортҳо шумо метавонед чиптаҳои худтонро харидорӣ кунед. ва имрӯз боз як осонии дигар барои харидорӣ кардани чиптаҳо пешниҳод кардани ҳастанд, яъне чиптаҳоро фурӯша онлайн кардани. чӣ хеле ки пеш мову шумо ё ки дигарон анами чиптаҳоро ба ҳар куҷое ки дилхоҳ рафтан мехостанд бо тариқи интернет ҳамун билетҳои худшона мақсад харидорӣ мекарданд. айни ҳол низ ба мисли пештара чиптаҳоро дар интернет тариқи онлайн мегузоранд ва шумо метавонед ки мисол аз ҷои худтон ё аз ҷои кортон ё аз хонатон набиромада ба числое ки муқаррар кардагиам парвоз дар видеоҳои пештара мо гуфтагием ки кадом числоҳо дар парвозҳо ҳастанд, ба ҳамун числоҳо шумо метавонед ки бо тариқи онлайн билет харидорӣ кунед. ва агар ҳар нафаре ки оиди мавзӯи пештараи мо бо хабар набоша дар омада видеоҳои пештараи моро тамошо кунед. мо дар уҷа гуфтагием ки озодона аз Россия аз куҷо метавонед ки чиптаи худтонро харидорӣ кунед, посольство норафта ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода шавед. ва як чизи дигар дар комментарияҳо бисёртар ба чашм мераса ки шаҳрвандо шахсиятҳо қайд мекунанд оё бесабти ном, яъне бе посольство рафтан вақте ки чипта харидорӣ мекунӣ ё ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ба Уральский авиалиния парвоз мекунӣ ба Россия, оё ҳуҷҷати маълумотномаи тиббӣ лозим ҳаст ё ин ки не? ҳамин савола бисёр менависанд. албатта ки чиз зарурия ва ҳатмия. агар дар ҳолате ки аз Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ бошед, шумо пеш аз парвоз бояд бо худтон маълумотномаи тиббӣ дошта бошед ва баъдан шумо вориди ҳавопаймо мешед. аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳамчунин пеш аз парвоз шумо бояд маълумотномаи тиббӣ дар дасти худтон дошта бошед ва баъдан ба ҳавопаймо роҳ дода мешен ва парвоз мекунен ба Россия мерен. инак бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Нью-Йорк нависад: ҳазрат, як савол. ҷумҳурии Тоҷикистон кай ба таможни Союз дохил мешавад, яъне ба Евросоюз ки экономического союза? фикри худро баён мекардед. бародари азиз, дар ин бора ман ҳечи гуфта наметавонам, чунки дар таможни Союз ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шиданаш ё ки нашиданаш ягон маълумот аз ҷониби ҳукумат низ пешниҳод шидагӣ нестай. умуман дар ҳамин мавзӯъ ягон гуфтушунид ба Россия ҳам шидагӣ нестай. ман ҳечи фикри худма баён карда наметавонам. бо тавассути ҳамёни мобилии Салампей шумо метавонед ба Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. барои ин Салампейро аз Play Market ё App Store ба телефонатон насб кунед ва тугмачаи переводро зер карда давлати лозимаро интихоб мекунеду ҳаҷми пулро нишон медиҳед. Салампей ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. баъдан ному насаб ва корти қабулкунандаро пур мекунеду дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумотҳои шиноснома ва суроғаи истиқомататонро дар Россия ҷойгир мекунед ва ин як бор пур карда мешавад. агар ҳамаи маълумотҳои пур кардаатон дуруст бошад, пас метавонед саҳифаи дигар гузареду маълумотҳои корти бонкиатонро дохил кунеду пулро бефоиз ба корт ё номи лозима интиқол диҳед. маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Салампей нигоҳ дошта мешаванд ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим намешавад. Салампей аввалин ҳамёни мобилии ҳалол барои интиқол додани пул мебошад ки фоиз намегираду шумо низ гунаҳгор намешавед. барои скачат кардани приложение аз ссилкаи зери видео истифода баред. Деҳқонбача нависад: ассалому алайкум бародарам, ман як чизро нафаҳмидам. Уральский авиалиния ба сумми Тоҷикистон чӣ кор дорад?
ин бародармон дар бораи ҳами савол ба фикрам додагӣ аёзе ки мо дирӯз дар барнома нархи билета гуфтем ва боз гуфтем ки ин нарха анами Уральские авиалиния муқаррар кардагиаю гуфтагия, яъне ки 7000 сомон нархи билет аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ва ин нарха анами ширкати ҳавопаймоии Уральский худаш муқаррар кардагия ва ин навистае ки Уральский чӣ кор дора ба сумми тоҷикӣ. Яъне агар аз як тарафи дигар ба назар бигирем, Уральский авиалиния ин ширкати ҳавопаймоии Россия ҳай ва дар иҷа вай ҳақ ва ҳуқуқ дора ки нархномаи худша пешниҳод кина барои шаҳрвандора бурдан. Мисол вай ба Ҷумҳурии Тоҷикистон парвоз мекуна ширкати российский ва аз Ҷумҳурии Тоҷикистон одамора мегира ва мебара. Ба ҳамин хотир вай дар иҷа худаш нархнавора муқаррар мекуна. боз Нью-Йорк навистае: ассалому алайкум ҳазрат, аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки ба мардуми тоҷик гӯед ки ба давлати Федератсияи Россия барои кор нараванд дигар. Касе аз мардуми тоҷик ба Россия меравад, ӯ ғулом мешавад, яъне хизматгор мешавад. Патент ин рабства мебошад. Бародари азиз, ака як гапае ки мегӯянд ки ҳар кас бояд айтани худаш гап зана, мисол ба фикри ма ё ки ба фикри ту намешава ҳамаи фикрора як карда ки мо бигем дигар ба Россия нарен, уҷа да кор накунен ё ки дигар чизҳо. Дар уҷа ҳастанд миллати тоҷик, фикр мекунам зиёде нафароне ҳастанд ки кору фаъолияти хуб доранд, даромади хуб доранд. Ба ҳамин хотир дар ин бора мисол марам фикри ҳеҷ каса алиш карда наметонам, турам фикри ҳеҷ каса алиш карда наметонӣ. Собир нависае: ассалому алайкум ака, любой кас омада метона. Мо дар видеои пештара гуфтем ки киҳо ба ин рейсҳое ки аз Кулоб, Хуҷанд ва Душанбе муқаррар шудагиянд, киҳо рафта метонанд, яъне шахсҳое ки ягон асос барои ворид шидан ба Россияра доранд ё ки гражданствои Россияра доранд. Маҳмудов Муҳриддин нависае: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман худам дар Москва шаҳрванди Россия надорам. Оилам боша дар Тоҷикистон, падару модари оилам дар Россия, онҳо ҳам шаҳрвандии Россияро надоранд. Ман чӣ тавр метавонам оилаамро биёрам? Ҷавобатонро интизорам. Пешакӣ раҳмат ака. мутаассифона ба воситаи ягон роҳ шумо бурда наметонем, барое ки шаҳрванди шумо ҳам надорен ва падару модари худшам надоранд. Абдуллоев Салмон нависае: як кӯдак дошта бошӣ, яктаи дигара ба фарзандӣ қабул кунӣ. Дита мешава хизмат мебаранд, через суд карданӣ мешава ё ки не ака ҷавоб тен. Албатта ки фарзандхонӣ бо тариқи ҳалномаи суд ба назар гирифта мешава, яъне ки агар як фарзанд дошта бошӣ, ягон каси дигара ту фарзандхонӣ куниву бо тариқи решенияи суд ба номи ту бигзара, ту аллакай соҳиби ду фарзанд ба ҳисоб мехӯрӣ ва ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавӣ. Шок Гулӣ нависае: нархи билетҳо ба Россия аниқ шуд. Ака юристен, не ки ранги себиракон менависен. Апаи холаи ё ки додари акаи. Мақсад ҳозима дар ҳамин видеом ё ки дар ковером ба лаҳҷаи китобӣ ягон чӣ нависам, 98% ҳамин тамошобинон намефаҳманд. Боварӣ дорам ки намефаҳманд. Ва ин лаҳҷаи кӯчагӣ, лаҳҷаи осонфаҳмай, ира ҳамаи ҳамин тамошобиное ки тамошо мекунанд чандин маротиба ва фикри ақидаи ӯро фаҳмидагӣ ҳастам ки ҳамин гуна равиши барномаҳо дар ӯво маъқулай ва тарафдори ин нестанд ки ман барномаҳома бо лаҳҷаи китобӣ гап занам ё ки номи видеора китобӣ бинависам. Умум ба ҳама чиз розӣ ҳастанд. шумо якмин одаме ки ҳамихели гап гуфтен ва ҳазор раҳмат шумода. Равшан нависае: ҳамин аблава буд шида боша ё ҳаста, як ҷавоб тен. даъват ба хизмати ҳарбӣ аллакай ба анҷом расид буд шид. Сабр нависае: акаҷон ёрам рейсҳои чартериян, илтимос акаи Сорбон ҷавоб тен. Бале, мутаассифона ҳозир айни ҳол ҳар қадаре ки рейсҳорам ҷадвалша агар зиёд бикунанд, лекин ё рейсҳои чартериян, яъне ки рейсҳои мунтазам нестанд. Рустам Сафаров нависае: ошно дар бораи арзонии чипта сухан кӯ. Оиликам намераса чипта харам, монда шидам дар ҳамин беватанӣ. Саломат бошед дӯстон. ширкати ҳавопаймоии Somon Air дар як гуфтушунид қайд кард ки нархи чипта бояд арзон карда шавад, яъне 395 евро ба ширкати Somon Air аёзи нархи билет
мумкин ки арзонтар шавад. Мультики нависаед 10 бор шид менависам не ки ҷавобша нагирифтам ягон бор. Комментарии мара нахонди ака. аввалан саломи худро мерасонам ба ҳар яки шумо ташаккури зиёд барои видеоҳоятон. Ман гражданини Россия ҳастам. Ман метавонам ки ба Тоҷикистон равам. Хуб мешуд ки ҳамин саволи мада ҷавоб диҳед. бародари азиз, агар хато накунам 2 ё 3 маротиба ҳамин саволи тра ҷавоб додагӣ ҳастам. мумкин ки аз сабаби видеоҳоро то охирша тамошо накардаантон шумо баъзан нафарот ба саволҳотон ҷавоб намеёбед. ва дар ин саволе ки худат пешниҳод кардаӣ, албатта ки бо тариқи ягон каси дигар метавонӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёӣ. мисол бо тариқи падар, модар, апа, хоҳар. ҳар касе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад ва ӯ шахсият пайвандитай ба ҳамун тариқ та омада метавонӣ. Никита 94 нависад. Салом ака. Ман метавонам аз Москва ба Узбекистон равам. бо мара иҷозат метиҳам ба Тоҷикистон гузарам паспорти тоҷикӣ. шумо метавонед ки Узбекистон нарафта прямой ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёед. барое ки ҳозир бе ягон сабти ном, бе ягон мушкилӣ метавонед ки рафта билети худтона бихарену дарҳол ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёед. ягон монеагӣ надорад ҳозир барои Тоҷикистон омадан аз Федератсияи Россия. Кароматулло Боронов нависад. Салом алейкум ака. Чӣ хел меган одамо мераванд аэропорт таърихи рӯзи парвозҳоро алишка дестиянд. ҳамин гапҳо роста якай Сорбон срочна. ин гапҳо ман намедонам то чӣ дараҷа рост ҳаст ё ки не, лекин ҷадвале ки пешниҳод мекунанд барои ягон ширката парвозҳош, ӯ ҷадвал иваз карда намешавад то ба анҷом расидан шавад. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. барномаҳои нави моро интизор бошед ва дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.